7 май маҷмӯи умумии Созмони Милали Муттаҳид бо қабули қаднома 25 майро рӯзи ҷаҳонии футбол эълон намуд. Ташаббуси эълони рӯзи ҷаҳонии футбол аз ҷониби президенти Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ, раиси Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ пешниҳод шудааст. Бо ҳамин мақсад дар Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон бахшида ба рӯзи ҷаҳонии футбол мусобиқаи варзишӣ доир гардид. Дар мусобиқаи футболи хурд роҳбарияти донишгоҳ, омӯзгорон ва донишҷӯён иштирок намуданд. Истиқболи гарму самимии ташаббуси навбатии ҷаҳонии кишвари мо аз сӯи ҷомеаи башарӣ далели барҷастаи эътирофи нақши асосию меҳварии Тоҷикистон чун мамлакати пешбарандаи усулҳои тарзи ҳаёти солим, вусъатдиҳандаи ҳамкориҳои байналмилалии варзишӣ, ҷиҳати оммавӣ гардонидани он дар арсаи байналмилалӣ мебошад. Масъулин қайд намуданд ки ташаббусу иқдомҳои фарзандони фарзонаи миллати тоҷик на танҳо баҳри рушди Тоҷикистон равона шудааст, ибтикороти кишвари мо марзҳои мамлакатҳоро убур карда, таъмини ҳаёти осуда, ҳамдилӣ, сулҳу ободии сайёра ва солимии аҳли башарро фаро мегирад. Футбол яке аз намудҳои рушдёфтаи соҳаи варзиш дар Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, дар миёни аҳолӣ нисбат ба дигар намудҳои варзиш маҳбубияти бештар дорад. Футболи тоҷик бо андешидани тадбирҳои амалӣ ва ояндагирона аз ҷониби президенти Федератсияи футболи мамлакат муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар 10 соли охир ба гунаи бесобиқа рушд намуд. Тими миллии кишвар ва дастаҳои футболи мамлакат дар мусобиқаҳои бонуфуз иштирок карда, футболи тоҷикро ба таври шоиста муаррифӣ намуданд.